салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо Тарбият ТВ. бо шумо ҳастам банда Қори Абдухалил. набаро дӯстам, то охири навор тамошо кун, мефаҳмӣ ки баъд аз марги ҳазрати муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ҳазрати ҷабраил 10 гавҳареро бурд. иншоаллоҳ баҳратон пешниҳод хоҳам кард. то охири навор тамошо кунед. баъд аз тамошо карданатон ҳатман ба ёр рафиқонатон паҳн кунед. иншоаллоҳ шумо ҳам низ савоб мегиред. алҳол наворро шурӯъ мекунам. марги ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ки азроил алайҳиссалом барои гирифтани ҷони ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам меояд. пайғамбар мегӯяд каме сабр кун, ҷабраил алайҳиссалом биёяд. ҷабраил алайҳиссалом меояд. пайғамбар мепурсад ваъда буд ки умри ман то 90 сол мерасад. ҳоло 63 соли умри ман гузаштааст. ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд 27 соли умри ту дар шаби меъроҷ гузаштааст. пайғамбар боз мепурсад баъд аз сари ман боз ба замин фурӯ хоҳӣ омад ё на? ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд баъд аз сари ту ҳеҷ вақт ба замин фурӯ нахоҳам омад магар 10 бор, ки 10 бор гавҳари аз дунё хоҳам бурд. пайғамбар ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мепурсад кадом 10 гавҳар хоҳӣ бурд? ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд ё расулаллоҳ, якумин бор гавҳари сабр, ки ҳеҷ дарвешро сабр нахоҳад монд. дуюмин бор гавҳари шарм, ки ҳеҷ касро шарму ҳаё нахоҳад монд. сеюмин бор гавҳари меҳр, ки ҳеҷ касро меҳр